شرکت نعمان هاشمی برای شما سفر خوش و سلامتی از خداوند متعال آرزو می‌کند. салому алайкум дӯстои азиз бародаро, инҷа айлоқи қарчин касе ки қарчин аста Чиргатол якни ҷара куши қарчин меган моли акай Хафизе вардаганиш ки меспорем мардум маҳам гуфтаисаст мо ина баровар кадаги маймул да имо қатиштега ку кӯр меоимаш кашар шуд омадаги одам бошад мина мегира мерава моли дахмарда рафтаиса мардум барара кофтем наёфтем ҳамине майда када мерем бисёриҳо мегӯянд ки ҳаминҷа моҳӣ дорад дӯстои азиз галмайяч хеле майӣ аст ки дар ҳаминҷа чанд рӯз пеш касе дида буда ин моҳиёро сиёнкаш кардага насиб боша мепартом видеоша имрӯз 21 сентябр имрӯз 21 сентябр нигакне дар ҷо барф задаги алакай моҳи сентябр ягон кас нестад на дахмарда на ҳечка иҷа моҳӣ доране ки оли иҷа ягон кас моҳӣ қавидаги нестад насиб боша аз як ҷойга мерем моҳигирӣ нишонтон метим далш тамошо менем